ана духтаро ҳамира мепурсиден нигоҳ кунен ипекои тренди нами инстаграм ки ҳозир ҳама успед накардестай ҳами чиза оварданда марама духтаро любой намудаш дар Мариамшоп ҳастай нигоҳ кунен ипек нестан паплина намеки ипек фарқшо намекунен ини ёшан хушрӯ будай духтаро нигоҳ кунен диден тамошобино бори эксклюзив дар мир тканя биёен Мариамшоп бори хичай дасти якмай тамоми намудаш ҳастай марама нигоҳ кунен ху ира бинен чӣ хушрӯчай бои фасон воима тамоми намуди материалои инам хеле фасона мепурсен инами ҷои ҷошай марамат суроғашона мефаҳмонам чизе оригинал дар ту чизе ки оригинал дар кортон боша аз ин нуқтаи савдо меёбен ина холои туйдор материалои сол барх дар корайтона металлик ипек ими чизе гирифтаниян сангчадоро сетка обув хулас ҳама чира меёбен бозори корвон айҷа тамошобино дасти якмай бора хичон мебиёра нархошон бисёр ҳам фарқкунандаая мисол нархошон дастраса ина миё оригиналое ки 1200 меда чандай 900 сомон кардаган ҳами чиз 1200 сомонай бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза дуюм ошёна Мариамшоп 10 мағоза мешава мана марамад навора диден ҳатман биёен духтаро мағозаи Мариамшопа медонам ки кофтеста буден якчанд муддат фаъолият надоштанд ина ҳозир ҷошона дигар кардаган марамад биёен мир ткани намхе буракои воимаи фасон борои оригинал тамоми намудаш дар Мариамшоп ҳастай духтаро ё бора хичон мебиёранд бори оригинали эксклюзив мепурсиден марҳама духтаро любой таш ҷои ҷош инами Мариамшопай духтаро суроғара мефаҳмонам гӯш кунен бозори корвон ма бисёр ёра навор гирифтагим борои оригинала фақат духтарако аянҷа пайдо мекарданд бозори корвон тарафи тилобозор духтарако байни медонен 9-10 дарвозаи тилобозор дуюм ошёна мир ткани 10 магазин мешавада Мариамшоп гӯя нишонтон метиҳанд ина нигоҳ кунен охи чӣ хуша бархатошонам оригиналои ҳаму якм сортояи духтаро ина моделакои нави фасоне дестен бори эксклюзива ина ипеку паплину любой чина пояфзолои фасона аз анами нуқтаи савдо пайдо мекунен ба осонӣ духтарако марҳамат биёен ина духтарако ҳаму борои оригинале ки мековенко ҳозир ёда скидка рафтестая марамат Мариамшоп омадагем духтаро 900 сом пеш чанд сум буд 1300 буд ҳозир 900 сомон эксклюзиван и бори подзаказа духтаро ҳамаш борои боӣ ҳамаш борои брендай ина марҳамат нигоҳ кунен касе ки гирифтагая ё хичон медонанд ки чанд сума борай марамат ҳозир скидка рафтеста будай ҳамёда ҳамё бо ҳамаш сумучка доранд наметонен комплект кунен бигирен духтаро хай нигоҳ кунен чихо хушрӯчаяй ҳозир скидкаи грандиозни сар додаган аз нархҳои бидагишон ҳамаш бо арзон шидагай духтаро навора диден ҳатман бихезен биёен Мариамшоп ҳозир суроғашонам мефаҳмонам нигоҳ кунен охи любой намуд материалои воимае ки ҳар ҷода нестай ку аз ҷа пайдо мекунен бозори корвон тарафи тилобозор духтаро байни 9-10 дарвоза Мариамшоп дуюм ошёна даям ина биёен охи ба дараҷашай паплин мегирен иҷа чизе мегирен ина оригиналаш дар Мариамшопай инами чӣ материале мебинен духтаро ҳамаш бори дубаю туркияй мана марҳамат лёни оригинал ҳам хеле борои сангошон ҳамаш дар дубай задагай ира бинен чихо хушрӯай духтаро бихезен биёен бори оригинал дасти якм бора ё хичон мебиёранд ба дараҷаш борошон хушрӯай интихобшонам хе зиёдае ки ҳозир скидка рафтестай мағоза гуфти гапо ки навк шудаан дигар ҷода будан ҳозир навк шудаган мана марҳамат хушрӯа духтаро нигоҳ кунен тамоми намудаш духтаро оригиналай ина ҳаседа дар корай бихезен биёен харидорӣ кунен ина миёда ҳамада скидка рафтестай ҳозир суроғашонам мефаҳмонам шумо як бор и хушрӯгии борора бинен охӯ и фасониша бинен бозори корвон тарафи тилобозор духтаро байни 9-10 дарвоза ина биёен байни 9-10 дарвоза дуюм ошона мир ткани 10 магазин меша Мариамшоп ина биёен хайди дестен ина миё ҳамаш копиалюкша доранд ку ина оригиналаш дар кортон боша биёен ранги ипекаҷун духтаро ана бори оригинал охи духтаро инам хеле борои эксклюзивни мепурсен марамат мир ткани омадагим нигоҳ кунен Мариамшопда чӣ қадар шарфои воимаи фасони тоза алманалай охи як бора как биёен духтаро медонам ки ҳамхе борои необычни мековен ина як бор биёен ай 100 сомон сар мешавад ҳамхе борои фасоншон скидка рафтестай то 400 сомона
ҳаминҷода ай 100 сомона то 400 сомона шарфҳои оригинали фасони Дубай пешниҳод шудагай. Духтаро иҷада румолҳои такбандакам доранд. Ин хеле шарфҳои фасон дантелҳои оригиналам доранд. Хулос интихобшон беҳад бисёр ай духтаро, беҳад хушрӯай интихобшон. Ҳар ҷода хеле навинкора намеёбед, лекин Марьямшоп тамоми намуча дора. Хай нигоҳ кунед, иша хушрӯай, иша хушрӯай. Дидестен интихобшона ай 100 сомон сар мешава то 400 сомона нархошон инами нархгузорӣ шудагай. ҳозир суроғашонам мефаҳмонам духтаро. Навора диден ҳатман биён. ҳам иним хеле шарфҳои фасони воима доранд, ҳам як бор нигоҳ кунед чихо материалошон необычни хушрӯай ёра. Ина бинен духтаро чихо фасонакан. Бозори Корвон даян, марҳамат инами бозори Корвон биёен. Тарафи Тилобозор байни 9-ум 10-ум дарвоза мир тканя дыйым ошёна даян. 10-ум магазин Марьямшоп буген нишонтон метиҳанд. Хая бор намёра бинен ҳар ҷода нестай охи. Лекин иҷада тамоми намудаш ҳаст. Духтарако скидкои зури бад рафтестай. Навора диден ҳатман биёен. Аксияи зури бад дар Марьямшоп тамошобинон нигоҳ кунен. Ипеки тоза Туркия духтаро, лекин Дубайда тайёр шудагай. Ипекаш турецкий, ана фирмаи дубайский да адванс да тайёр шудагай. Ина касе дар кора 1,5 борай. Ҳозир скидка рафтестай 999 сомона, 999 сомон. Пешаку пуштакаш полни кори дастӣ рафтагай. Ина марама духтаро 999 сомон. Касе да дар кора бихезен Марьямшоп биёен хайрдорӣ кунен. Хай нигоҳ кунен цветоша чихо хушрӯай. Духтаро раҳмат мегӯен як бор биён. Ипек шабинен худаш ҳами ипекаш 800 сомона, чанд сомона ҳами ипеки оригиналаш. Лекин иҷада нигоҳ кунен 999 сомон куртаи тайёрша пешниҳод кардаган. Духтаро суроғара мефаҳмонам тона хубиш дар ие ки тамоми фасли солда и чиза пӯшида метонен. Духтаро суроғашона мефаҳмонам ина як боракак бихезен Марьямшоп биёенда и борои хушрӯшона бинен, и борои эксклюзившона бинен. Охи ҳар ҷода нестай паплин мегирен, ипек мегирен, сетка мегирен, мақсад ами чизе мегирен бо нархи дастрас аз ин нуқтаи савдо метонен хайрдорӣ кунен. Бозори Корвон даян, ина марамат тарафи Тилобозор байни 9-ум 10-ум дарвоза ряди магазинои шишагӣ мир тканя дыйым ошёна даян. Марама духтарако Марьямшоп 10-ум мағоза ҳисоб мехӯра. Ини тараф ҳамаш паплинои туркӣ ва ёи туркиян. Ина марамат метонен аз иноям бигирен. Ёям скидка да рафтестай. Ина бархитора дидестен чихо хушрӯча марамат биёен. Ма гуфтам ку борои ино ҳамаш эксклюзив ай духтаро. Нигоҳ кунен бархитои 2027 омадагай дар Марьямшоп. Диден иёш хай аднатониай оригинало алманал, а инош бошад. Диден узордорако амбре. Хулас ира бинен чихо хушрӯча. Касе данам хеле бархитои оригинал дар корай. Бо дили пур духтаро Марьямшоп биёен. Инами хе борои хушрӯ дорад. Мир тканядан ино бора хичон мебиёранд дастия кумай. Ба дараҷаш борои хушрӯ мебиёранд духтаро. Ина бе паделка хоҳен тоза бори Дубай бихарен. Як боракак Марьямшоп омада биненда материалошона. Дасти якмай бора хичон мебиёранд. Ҳозир скидкои зур кардаган. Мана арусако духтарако занҳои азиз паплинам любой намудаш ҳастай, ипекшам ҳастай. Ҳамаи чи мақсад бо нархи дастрас шудагай биёен. Бозори Корвон даян тарафи медонем ҷо бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-ум 10-ум дарвоза дыйым ошёна мир тканя даян. Ина мебиёен мир тканя духтарако мағозаи рақами 10 Марьямшоп мега нишонтон метиҳанд. Оно ваякура бинен чихо необычняй глошоне духтаро борошон эксклюзивай ҳамаш дар ҳақиқат ҳам фасонай.